ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарху Наво. Дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинҳои фурӯшӣ ҳама чӣ ҳастай. Дар видео лайк монед, мо видеоро сар мекунем. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика bijиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар наздикии Корвон. 4 дар хона, 1 подвал ҳастай. ҳаммом даруну берунамда ҳастай. ҳуҷҷатош 100% аст. об светаш ҳаст. нархш 350 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастай. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. ба фикри ман лайк мондан кори қиин нестай. лайка бимонед. мо мегузарем ба дигар эълом. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. 8 сотиқ замин, 400 дуюм, 2 дар хона ҳаст. кухни калидор, баня дар дурунаш ҳаст. об светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. нархш 90 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер, имо ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Моминобод, деҳаи Чимтол. 8 сотиқ замин ҳаст. светаш ҳаст. ремонти хона миёна. дару тиреза дора. дар наздикиаш мактаб, духтурхона, магазин, қарибишта. сурошна фурӯхта мешавад. нархш 70 000 сомонӣ. нархш 70 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад мега. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер, имо ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар Россия. Курганский област, город Шумиха. дар якум этаж қарор дорад. 49 метри квадратӣ. нархш бо масъулият аст ё алиш карда мешавад мега. касе хоҳишманд боша, алиш карда мешавад мега ба хонаи дар Тоҷикистон буда. касе хоҳишманд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер, имо ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон. 8 сотиқ замин, 4 дар хона ҳаст. заборош маҳкам аст. документош 100%. об светаш ҳаст. ремонтҳои хона замонавӣ. нархш 105 000 сомонӣ. нархш 105 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер, имо ҳастай.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод пеши ҷамоати ҷавонон. 4 дар хонаи нав сохтагианд. Даруну берунуш шикатур дорад. 2 дар хонаи дигар отделна времянка дорад. Бо ремонти замонавӣ таъмин аст, ки зиндагӣ карда мешавад. Об светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Нархиш 160 000 сомонӣ. Нархиш 160 000 сомонӣ. Боз саводо карда мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. Мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110. Соли бароришаш 2003. Объём мотор 1.6 инжектор. Сӯзишвориаш газ ва бензин. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Москва. Соҳибиш мегӯяд срочно сум дар кора. Хона раҳакия ба ҳамин хотир мефурӯшад. Нархиш 30 000 рубл. Нархиш 30 000 рубл. Касе харидори конкрет най? Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo доранд. Мошини фурӯшӣ Opel Astra G. Соли бароришаш 98 сол. Сӯзишвориаш газ ва бензин. Гази Евро 4. Ҳуҷҷатош 100% аст. Коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Москва. Нархиш 110 000 рубл. Нархиш 110 000 рубл. алишам мешавад. Ба мошини дар Тоҷикистон буда. Касе ки хоҳишманд аст, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. Агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирии мо якта лайк монед ва фикротонро дар комментария бинависед. Агуҷо хона ёбем, агуҷо мошин, агуҷои заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ ёбем, шумо ҳатман фикротонро дар поёни ҳамин видео бинависед. Мо фикрҳои шуморо мехонем ва агуҷое ки шумо гуфтем, мо ҳамонҷа видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Шумо дастгирӣ кунед бародаро. Видеоро падилитса кунед дар WhatsApp, Viber, Imo. Пешакӣ ҳазор раҳмат. Хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. Аллоҳ мададкори ҳама шумо бошад. Хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. Хай.